дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарори ҳукумат интиқоли оби ошомиданӣ ба қарздорҳо қатъ мешавад. гилаи раиси кумитаи андоз аз зиёд нашудани маош ва ҷойҳои корӣ. мансаби нави Зариф Назирӣ. талабот меафзояд, коргар нест. норасоии муҳоҷирон нархи манзил дар Русияро афзоиш медиҳад. на Мессиву на Роналдо беҳтарин футболбози мавсими гузашта дар ҷаҳон эълон шуд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамлоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат тартиби ҷадиди маҳдуд ва ё қатъ кардани интиқоли оби ошомиданӣ ба мизоҷонро тасдиқ намуданд. тибқи қарори ҳукумат ки президенти мамлакат охири моҳи октябр соли равон имзо карданд, шабакаҳои обрасонӣ дар ҳолати қарздории мизоҷ метавонанд обрасониро қатъ намоянд. дар тартиби тасдиқ кардаи ҳукумат таъкид шудааст ки қабл аз қатъи обрасонӣ мизоҷи қарздор бояд 2 бор расман огаҳ карда шавад. инчунин ҳолатҳои дигари қатъи обрасонӣ муайян шуданд, аз ҷумла дар сурати садама ва ё бад шудани сифати оби ошомиданӣ интиқоли он қатъ мегардад. зикр шудааст ки меъёри сифати оби ошомиданиро мақомоти санитари эпидемиологӣ муайян мекунанд. дар баробари ин, агар зарурати интиқоли оби бештар ба макони рух додани сӯхтор ва зарурати таъмири шабакаҳо ҷой дошта бошад, ҳукумат иҷозати қатъи обрасонӣ ба мизоҷонро додааст. бо фармони президенти мамлакат соли равон дар шароити пандемия баландбардоштани тарифи хизматрасониҳо аз ҷумла нерӯи барқ, об, оби полизӣ, алоқа ва хизматрасониҳои коммуналӣ дар назар нест. Нусратулло Давлатзода, раиси кумитаи андози Тоҷикистон, гила кард ки маош дар кишвар дар сатҳи зарурӣ боло нарафта, дар бархи ташкилот коргарон ихтисор шуда истоданд. Давлатзода зимни баҳси иҷрои буҷаи давлатӣ таи 9 моҳи соли равон дар парлумон гуфт, музди меҳнат афзоиш наёфта, дар бархи корхонаҳо теъдоди кормандон кам шуда истоданд. дар натиҷаи дар сатҳи зарурӣ афзоиш наёфтани музди меҳнат ва кам гардидани шумораи коргарон дар баъзе аз корхонаю ташкилот аз ҳисоби андози даромад ва андози иҷтимоии корхонаҳои ғайрибюҷетӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан 101 миллион сомонӣ ва 113 миллион сомонӣ кам ворид шуд, гуфт раиси кумитаи андоз дар шарҳи кам ворид шудани маблағ ба буҷа. раиси кумитаи андоз дар шарҳи кам шудани даромади буҷа гуфт, дар пайи нокифоя афзоиш ёфтани манбаъҳои андозбандӣ ва пастравии даромаднокии корхонаҳои калони саноатӣ, коҳишёбии захираҳои мӯлавии андозсупорандагон ва қобилияти харидории шаҳрвандон, кам шудани ҳаҷми иҷрои корӣ ва хизматрасониҳо, гардиши савдои чакана, ихтисор шудани ҷойҳои кории мавҷуда дар баъзе аз корхонаҳо, сол аз сол зиёд шудани имтиёзоти андозӣ ва дигар омилҳои таъсиррасон, ҷамъоварии андоз тадриҷан мураккаб гардида истодааст. аз инҷост ки иҷрои нақша таъмин нашуд, гуфт Давлатзода. дафтари матбуотии президенти мамлакат аз барканорӣ ва таъини муовини раиси вилояти суғд хабар дод. бинобар иттилои манбаъ Зариф Назирӣ Вализода муовини нави раиси вилояти суғд таъин гардид. Зариф Назирӣ то ин замон роҳбари ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти суғд буда, дар мақоми наваш Рустам Каримзодаро иваз намуд. рақобат, ноустуворӣ дар бозор ва тарси мутахассисон аз кор дар пандемия, корҳое ки ҳоло дар сохтмонҳои Русия рух медиҳанд. ипотекаи имтиёзнок дар Русия талаботро ба манзил афзоиш дод, аммо дар баъзе сохтмонҳо норасоии коргарон ба 50% мерасад, менависад Forbes. тибқи маълумоти вазорати корҳои дохилӣ, то санаи 3 сентябр шумораи хориҷиёне ки дар Русия кор мекунанд нисбат ба соли гузашта 22.5% кам шудааст. намояндагони ширкатҳои сохтмонӣ гуфтанд ки норасоии қувваи корӣ бо зиёд шудани талабот метавонад боиси коҳиш ёфтани суръати сохтмон ва баланд шудани нархи хидматҳо гардад, ки ба нархи манзил бевосита таъсир мерасонад. дар ҳамин ҳол вазорати сохтмони Русия моҳи июл расман дар бораи камбуди бинокорон хабар дод. ҳамлагари дастаи Бавария Роберт Левандовский аз ҷониби нашраи Гол беҳтарин бозингари мавсими футболи 2019-2020 эълон шуд. ин нашрия феҳристи беҳтарин бозингаронро барои соли 2019-2020 эълон кард ки аз 25 нафар иборат буда, дар сархати он Роберт Левандовский ҳамлагари мунтахаби Полша ва бошгоҳи Баварияи Олмон ҷой гирифтааст. дар мавсими гузашта ситораи футболи Полша дар 47 бозии дастаи Баварияи Мюнхени 55 гол зада, 10 партоф
изофӣ головар додааст. ҳамзамон ӯ бо ҳамроҳии тимаш ҷоми олмон ва лигаи қаҳрамонҳоро ба даст овард. дар ин рӯйхат пас аз Левандовский ҷойи дуюмро Кевин Де Брюйне нимҳимоятгари дастаи Манчестер Сити Англия соҳиб шуд ва зинаи сеюмро бошад ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва бошгоҳи Барселона Лионел Месси ба даст овард. ҳамзамон ба даҳгонаи беҳтаринҳои ҷаҳон Неймар, Криштиану Роналдо, Килиан Мбаппе, Вирҷил Вайдинг, Карим Бензема, Томас Мюллер ва Садио Мане шомил шуданд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.